Ассалому алайкум бародаро, созен, хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса як бор дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо баҳри шумо пешкаш мекунем 13 мошини фурӯширо аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои дастрас. Боварӣ дорам бародар, мошини дилхоҳта меёвӣ. Навора то охира тамошо кун, дастгирӣ моро фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин, хона доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба реклама гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. Зиндаву сарбаланд бошен ҳамеша дӯстон. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 159 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Lada Priora, соли барориш 2010. кузофи хетчбек, ранг боша сафед, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора мегирад. Тонировка ҳуҷҷаттош буд шудагӣ, ҳама ҷош дига 100% ягон камбудӣ надора. фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе гуфта. нархша боша гуфтаест бародаро 30,000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 188,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. алиша мешавад гуфта ба ду телефони iPhone 13 Pro Max ё ягон намуд мошини дигар вариантҳо боша гуфта пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳайхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Nexia, соли барориш 2011, кузофи седан, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфта фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтасай соҳибаш 26000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 163000 рубл. харидори ане боша гуфта бо арзон мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳайхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони сеюм Daewoo Nexia, соли барориш 1996, кузофи седан, ҳабиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. ҳамаш 100% камбудӣ нестай. гази бензин кор мекунад, фақат мешини гуфта ҳай мекунӣ. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтасай 20000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 125000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳайхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Lada Priora, соли барориш 2008 сол, кузофи седан, ранг боша сиёҳ, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. тозаи задагӣ пусидагӣ надорад. хадавои губка ҳамаш кадагӣ, камбудӣ нестай, фақат мешини ҳай мекунӣ. чӣ хеле ки дар расм ҳолати мошина мебинед дӯстон, ҳолаташ беҳтариндай маълумай. нархша боша гуфтасай бародаро 23500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 147000 рубл. мошини мо боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ҳайхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Iran Khodro Samant, соли барориш 2008 сол, кузофи седан, ранг боша сафед, мотори 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш. хадавои 100%, мотораш 100%, дарҳош гуфта электропакет дора. дастурат чӣ хеле ки мошина мебинед айпеш ҳам ҳами хеле камбудӣ надора. фақат мешини газ метӣ гуфтай. қарор дора гуфтай мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтасай 23000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 144000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунам, алишам мешавад. вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро ВАЗ 21, 12 соли барориш 2006 сол, кузофи хетчбек, ранг боша сафед,
мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега 4 та электропакет дора, задни камера. ҳуҷҷатош то 21.06.2022 ҳастай. харидори аниқ боша, гуфтай марҳамат биё ай пеш лубойхи проверкаш кан. қарор дора мошини мо дар шаҳри Панҷакен бародаро, нархша боша гуфтесай 17 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 106 000 рубл. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст. ВАЗ Нива, соли барориш 2002 сол. кузуфи универсал, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, передокош кор мекунад, гуфтай ҳамаш 100% срочно пул дар кора мефурӯшум. қарор дора мошин дар шаҳри Кӯлоб бародаро, нархша боша гуфтесай 20 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 125 000 рубл. чӣ хеле ки дар расм ҳолати мошина мебинед дӯстон, ҳолаташ хубай. харидори аниқ боша, гуфтай бо арзона мекунам, алишам мешава, вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. эълони ҳаштуми мо ҳаст бародаро. ВАЗ 2110 сол шанависондагӣ нестай дӯстон. кузуфи седан, ранг боша кабуд, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 4 баллони нав дора, акклиматор нав, краска нав, мотор, коробка 100%. мотор расход надора, ходовой 100%, ягон ҷош варид надора, кафедагӣ пусидагӣ надора, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора, срочно фурӯхта мешава гуфтай. қарор дора мошини мо дар ноҳияи Хуросон бародаро, нархша боша гуфтесай 12 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 75 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мекунам. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯши мо ҳаст. Nissan Sonia, соли барориш 2001, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. мошин гуфтай састиянаш хубай, 4 баллони нав дора, акклиматораш нав, 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, чӣ хеле ки ҳолати мошина мебинед хубай. нархша боша гуфтесай 15 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 94 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунам. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст. Opel Vectra A, соли барориш 1995, кузуфи седан, ранг боша сурх, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, гази евро-4задагӣ, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора, 4 баллони нав дора, қатъи дискҳои астраҷиз гуфтаги задагӣ, кондитсионер дора, кор намекунад. срочно фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон. нархша боша гуфтесай 20 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 125 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мешава. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба эълони 11. Kia Optima, соли барориш 2002, кузуф седан, объем мотор бошад D, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошина гуфта ягон дард надора, фақат ҳай мекунӣ, ҳуҷҷатҳош тамом шудагай, фавран фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтесай 16 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 100 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мекунам, алишам мешава, гуфтай ба ягон нексикаи соз боша. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳаст. Mercedes-Benz V201, соли барориш 1991, кузуфи седан, ранг боша серебристи, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика.
мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига аст, коробка 5 тага, краскаш радной, задагӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша боша гуфтеса 28 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 175 000 рубл. харидори ане боша гуфтани марҳамат занг занед. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Барои маълумоти иловагӣ ва мегзарем ба эълони 13-ум Volkswagen Passat соли барориш 1999, кузофи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад гуфта. маълумоти бештара нависондагӣ неста и бародар. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтеса 22 500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 141 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо савдо мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагиро ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем, моро дастгирӣ кардем. зиндаву сарбаланд бошем бародаро. мо ҳаррӯза эълонҳои навбанави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.